салом алейкум дӯстони азиз, хушомадед бори дигар ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯза навори мо аз бозори Корвон, бинои Корвон Сити, якум ошёна пешниҳод мегардад, магазини Арзон Kids. Ма рақамои савдогарам мемонам. Касе дар чизе дар кораи марҳамат нависен, пурсен, чизе нафаҳмиден, доставка доран. Ина бинен чиқа ваёи коляскаҳои хушрӯ ҳар намудаш аст. И комплектай катибай 3 в 1 манайно. Нархшон чандай? 1500. Ай ҳама қиматиш чандай деҷа? 6,500. Ина нигоҳ кунен. Вай будай 3 в 1 будай. Аз 1500 то 6,500 иҷада. Касенам хеле коляскаҳои хушрӯ модни дар кор боша каседа марҳамат ана магазини Арзон Kids биёен. Беҳад борои брендови борои хушрӯ доран. Мана дӯстони азиз, дар бораи нами чихолои қолин бисёр мепурсен. Марҳамат ма ҳозир шуморо я интернет магазин ка тишнос мекунам. Доштиянам хеле беҳад арзон. Ина рақамои WhatsApp-шон дар рӯи экран ҳастай. Нависеншона доставка доран. Ҳама намуд модел ҳастай. Баъд ҳамаи размерора доран. Марҳамат нависен бо шумода мефаҳмонанд. Рости ино беҳад чизи даркорияй барои хонаҳои кӯдакдор. Ина духтаро сабукакан шумо метавонед дар стиралкаям шувенша. Мана диден чӣ хеле хушрӯ доранд. чӣ тавре ки гуфтам ҳамаи размерҳо ҳастай. Нархошон арзонай. интихобшон хеле ва хеле зиёдай. бинен аҷоиб буд. ура тоқа намефурӯшай на? тоқаш чанд сумай вая? тамошобино автокреслои ҷудогонаам доранд. ҳаминора хичона тоқа метавонанд гирен. нархаш аз 250 сомон сар мешава. набино инҷа коляска бисёр доранд. коляскаҳои хушрӯай. ҳама намуд модел ҳаст. баданаи ваё ҳастай. стульчика для кормления. И чандай? Ина инора бинен аз 650 сомон сар меша нархошон. ира бинен чӣ хушрӯ. марҳамат биен бо айпеш хитон ба ҳазур тамошо кунен. духтаро интихобшон хеле ва хеле зиёдай. мана бинен ҳар як намуд коляскаҳое ҳаст иҷада ки дигар ҷода намеёбен. мана оша бинен фасони бад ҳамаш хушрӯ. ҳама намуд. ҳамин коляска аз 1500 сар мешаванд. шумода коляскаҳошон духтаро аз 350 сомон сар мешава. ана 3 в 1 тона акадомиш 3 в 1 аз 1500 сар мешава нархаш. мана бинен чиқа хушрӯанино. ҳар хела ҳастай. инчунин духтарако инем хе мошинча пурсидаги биден. ина марҳамат бинен чиқа хушрӯ аз 800 сомон нархш сар мешава. диден то чанд сумара дорен? то 5000 ҳастай. 5000-аш калони бадай. ҷадоз нест 5000-аш тамошобино. ина касе ки мошинчагир буд марҳамат ҳама намуд модел ҳаст дар анами магазини Арзон Kids. моделошон беҳад бисёрай. мана духтарако интихобш хеле ва хеле зиёдай. инамиш мисол чанд сума? 1600. ина ира бинен чиқа калонаки хушрӯ 1600 сомон. баъд хадунокам доран. ҳар хела хадунокотон чандиян? ана хадунокора бинен ҳозира хадуноко чанд функсия доранд. аз 180 сомон нархшон сар мешавад. тамошобино. мана каседа дар корай чизе ки шумо дар корай нависен бо ино шумода мефаҳмонанд. ана электрический люлько. мана ё чанда? ана электрическиё ай 700 сомон сар мешаванд. на кӯдака хичон вай мекунанд. качелик. диден чиқа хушрӯа. интихобшон бисёра иҷада кроватико ҳастай. кроватикотон ай чанд сум сар меша? аз 1200 сомон калибел шумо иҷада харида метонен. марҳамат шумо нависен бо шумода суратоша мепартоян хушрӯ карда.
аз сабабе ки ҷо камтаракай мисол ҳамаша ман наметонам дар навор нишон чим ҷудогона мана ай ваё чандиян ай чанд сум ай 100 сомон сар мешава намхе ваё чӣ ном доштами самакато анаи электрониш бошад ай 800 сомон сар мешава ё одамои калондаям ҳасту рӯи бадан тамошобино бо як бори дига биёен хитон интихобшон зиёдай ба борои хичунай ҳамаш борои хичунай тамошобино арзон карда пешниҳод мекунанд мана мошинчора бинед хулоса як бори дигар ёдовар мешавам ки навори имрӯзаи мо аз бозори Корвон тарафи Корвон Сити якум ошёна ҳамин бинои Корвон Сити худаш якум ошёна магазини арзон китс ира бинед интихоби хеле зиёд борои бо сифат доранд ва бо нархҳои хуб пешниҳод мекунанд марамад омада бо хутон аз пеш якта ба якта тамошо карда бинед